салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra аст бародаро, солиш 90, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро находой, мотор коробкаш 100%, айҷош давадид мешавад. балонош 70-80%, то охири сентябра ҳуҷҷатош муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Норак, наша 13000 сомон мега. харидори аниқ бошад, ӯ савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратар аз ёби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошин навбатӣ приор аст, ки бародаро пурсидаги буданд. солиш 2007, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро мотор, коробка ходовии соз, шумоализатсия кардагиат, дедари пеши электропакет. мотор, коробка ходовош мегӯянд 100%, ягон камбудӣ надорад. айрабакош мегӯянд ҳастанд, 100% кор мекунад. мошин 5 моҳ ҳуҷҷат дорад, 5 моҳ тонировка. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, наша 3500 мега, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, метавонед ки рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз ёби мошин дастрас кунед. Opel Astra H аст, ки бародарон пурсидаги буданд. марҳамат, солиш 2006, сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. мошин бародаро дедарай, мотор, коробка ходовии соз, краскашам тозаи, нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 45 мега. мега ягон мошин хар бошад, масалан қатъи усту биёяд, мошина проверка кунад, ягон камбудӣ надорад, бародаро савдо мешавад назди мошинда. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. мошин спортивни кардаги бародаро, бе ягон расходу камбудӣ, фақат мешини ҳайр мекунӣ. мошини дигари мо бародаро Toyota Mark D, солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолатш хуб. мошин монитор бародаро, задни камера, мотор, коробка ходовии соз, кондитсионер дорад, 100% кор мекунад. мошин бе ягон расходе бародаро, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наша 28000 сомон мега, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экрана занг занед. бародаро Nexia автомат пурсидаги буданд. марҳамат, солиш 94, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш автомат, ҳолатш хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад, мотор, коробка ходовии созай, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагиай. мошин нахаду, фақат мешини ҳайр мекунӣ. ҳуҷҷатош то моҳи апрела муҳлат доштаанд. қарор дорад дар шаҳри Конибудон, бародаро наша 24000 сомон мега, харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад.
کسان خریدار باشه میتونه که رقم روی کننده مراجعت کنه. бародароне ки хечибек пушида ёбдем марҳамат, як ёфтем састани бениҳоят хубша аз соли 96 сӯзи хӯриш гази бензин кузов хечибек объем 1.6 коробкаш механик ҳолаташ бениҳоят хуб, краскаш тоза, мотор коробка ходовой соз, салоншам тоза, балонош ҳолати хуб қарор дорад. мошин нахарду ҷошта заводил мешавад. бародар мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон расходи зиёдӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш бо маслиҳати бародаро касони харидор боше занг мезанӣ, қатъи соҳибаш нарх намо мекунӣ. марҳамат бародарони мошинхар, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наврҳои оянда.